Салому алейкум дӯстони азиз, салому алейкум ба кӯи тамошобинани шабакаи Дубай ТЖ. Умедворам ки ҳама каса бародарҷону сӯзун хубен. Имрӯз 29 рӯзи ҷумъа ва имрӯз як рейс аст аз Дубай Душанбе Somon Air. ҳозир ман аэропорт рафта истодам. тамоми тоҷико ҷамъ шудагиам дар аэропорт истодем. Ин Дубаян Somon Air меояд, аз Тоҷикистон холӣ меояд, ки аз ин тараф одаморо мегира мебара. Ва боз рӯзи 31 боз як рейси дига астай Fly Dubai. Fly Dubai аэропорти амин самолёти Дубай аст. Тоҷикора мегира мебара, аз ин тараф холӣ меояд, одам намеёрад. хай ҳозир такси даем, тамошо мекунем то аэропорта ва мерем ку ов гирифтагем, 10-12 та ов гирифтагем, барои ки дад ҳаво гармае ки оли саат 9:01 шудагия, саати 1:30 регистратсия филм сар меша, саати 4 полётай карочи мепара. ҳаво гармае ки оли ба филм тоҷико ҷагаре неташна. мерем мебинем ку вазъиятҳои аэропорт чӣ хелае. тамошо кунем, лайк монем, видеоро поделиться кунем. таксиёра нархи клёнка печ кардагиян ки ягон вирус нагзара. дар бари шофёр пассажир шидан мумкин нест. ва дар таксиам бемаска шидан мумкин нест ва 2 нафар шидан мумкин аст. 3 нафар мамнӯъ аст. короче yes. Cool, malum Iran? Iran? Malum. I mean from Iran. No. Why? Anta from Africa. No, Africa, me Irani. Irani? Farsi malum? Farsi. Farsi? Farsi, yes. Mafi malum. كيف ما في معلوم؟ إيراني كله فارس. Mafi malum. كيف ما في معلوم؟ كويا بوريس نيجوكو؟ برو. Oh bro. رنگ هم افریکانسوی. Sorry? رنگ افریکانسوی. Why African story? ها که کیو دارم لیسام قفا. سرعة برو. Time. تاجيكي كلام؟ أنا سوي فيديو. كل تاجيكي تشوف أنت. ما في معلوم. عربي ما في معلوم؟ عربي ما في معلوم. زيادة مشكل. زيادة problem. English كله معلوم. English معلوم. أنا no English no معلوم. No. French معلوم. شو؟ French؟ معلوم. إيه French ده کجای؟ French man, French. When French? French Africa, yeah? French is France. رنگ هم افریکانسو اینه که این аэропорти Дубай айнамиҷа сар мешава. онна шоу бара дат ҳаво калоне ки bro.
Фурча. Terminal 2, bro. Terminal 2 расидем инамо. Тоҷикора ями терминал 2 меравам. ҳолам ва фикрам миҷада. Ин аэропорт. Yes, bro, thank you. Stop. Bas. Короче, на бародаро аэропорт Дубай даруниш дай. Нами ако тоҷикан рафтестан. Шокади ака? Кантар баланд гавзои худо ташинама. Салом алейкум ба мардуми Тоҷик Дубай. Ба мардуми Тоҷик Тоҷдорон. Салом алейкум. Шокади ака? Хаям бародарҷоной. Гап нест ака, раҳмат. Ино ҳамаш тоҷикан рафтестан, хай бо дуо боше. Аллоҳ ҳамаро сафари бехатар роҳи сафед соғ саломат ба назди падаршон бираванд бирасанд. Падар модарошон.